духтараку созе назен як бори дига тамошобино пеш шоира омадагием чихеле медонен шоира корвонда буд ҳози аз ҳисоби саломатӣ натонист дига бузурда истода ҷоша маҳкам кардагиай ҳар он чизе ки дора ҳози навор мекунем нишон метиҳем ина чизое ки кам мондагиай духтаро ё кам мондагия на ина минош якдонаи дудонаи мондагиян нархошона нархи арзон додестай буфаҳмен 80 сомона 80 сомон 100 сомон ина успед кунен касе успед мекуна харидорӣ кунен духтаро ёдовар мешем ки якдонаи дудонаи мондагиай и мисол бисёр нестай ина успед ки карден метонен харидорӣ кунен 80 сомон 100 сомон и тигракаш 100 сомон буд ира бинен чихе хушрӯ ҳамхе ба қадд биқаб ҳамаша ана ёям 100 сомоная инаям 100 сомонай нигоҳ кунен чихе хушрӯвай аз ҳисобе ки магазина маҳкам кардагиаям борое ки мондагӣ буд ҳавайёра ҳози грандиозне аксия сар додагиай ана инош боша 80 сомон иноям яктаи дутаи мондагиай аз ҳар якташ рақамош аст дар рӯи экран бинависен хоҳен даставкатон мекунанд хоҳен биёен ина 150 сомон духтаро хоҳен биёен аз наздик пушем бинен и пекая иам як дона мондагия 150 сомон ина марама духтаро метавонен дархост кунен инаиш 80 сомон шумо нависен бор бисёр дора нависен расмоша мепартоя ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен размерошам ҳар хела мондагиай а як размер мумкин 40 монда боша яташ 50 монда боша яташ 60 монда боша ҳамхе мондагиай ай ҳар модел яктаи дутаи ҳар хела размерай хулоса рақамо ҳаст нависен ана духтарако хуш хабар нигоҳ кунен шоирам қаборои новинка оварда шумо хостум ирӯз ҳамаша нишон дидем наворора ҳамаша тамошо кунен бовар кунен киртои овардагиш ишаишда хушрӯ паплинакора фасониша диден дин намудая галош беҳад хушрӯвай балшмерка марҳамат бисёриё мепурсанд ина вариантакои беҳад хушрӯ материалаш аҷоибот паплинаки оригиналай шушта мепушанд ҳичи намешава духча бинен охичхе духтуш фасонай нархаш боша 200 сомонай мана марҳамат я бурак биё остиноша нишон дидем ира бинен хе резинкачаи фасони необычный марҳамат 200 сомон шушта мепушен рақамош ҳаст шоирара нависен даставкатон мекуна ё ки биёен марҳамат рақам зангш бизанен бопура шумода мефаҳмона хоҳен занои азиз биёен пушен бинен ба ҳазур харидорӣ кунен ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадвои качаи фасон овардаи шоира барои шумо нигоҳ кунен чихе хушрӯчай киртаи ваяя паплинакай кирташ паплинакай анай болош боша рубашка дора остинша бинен чихелеай хулоса беҳад фасонак ди расветка дорада духтаро расветкош бисёрай дар кортон боша нависен расмоша мепартоя бинен интихоб кунен даставкатон мекуна ё ки страничкаш будроен тамошо кунен марҳамат рақамош ҳаст нарх ку беҳтарин нарх ҳамагӣ 220 сомон ана мехе двойкачаи фасон размеро чихелай ай 48 то 54 размер ҳастай успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен хоҳен даставкатон мекуна хоҳен биёен пушен бинен баъд харидорӣ кунен ина ҳози духтаро бори шоира омад кушодак пушид масраза шумода навор гирифтестам аз пачка кушодан ҷинҷиша аҳамият натиен нигоҳ кунен белмандо ғавси хушрӯ беҳад фасонай материалаш ҳичи намешава пешакаш тигмадорак ира бинен расветкоша чихе хушрӯвай размерошон чихелай дидена ай 48 то 58 ай 10 намуд расветка дора беҳад танада хушрӯвай медонам ки аднатони бисёриё мепурсанд ина 10 цвети хушрӯ дора нависен сиёҳам дорада ҳамаи расветкаҳо бидай нархко бо нархи беҳтаринай бовар кунен духтаро 150 сомона ира бинен даставка дора 150 сомон вайш аднатониш ғавсай ку белмандои оригинал анам хелиай пешаш кнопкаай бинен чихе хушрӯ задагиай кнопкаш хулоса 150 сомон танада аҷоиб фасон меистад дархост кунен даставкатон мекуна ё ки биёен пушен бинен баъд харидорӣ кунен
анами двойкои тобистонара бисёр мепурсиданд. Марҳамат лёнаи материалшам ха хушрӯай са букаки тобистона балшмерка бисёриё ина диден то 54 пуша диден то 90 килогара размер ҳаст. ай марҳамат дар кортон боша. ҳама цветош ҳаста. нависен расмоша мепартоятона шоира. хоҳен дархост кунен доставкатон мекуна. хоҳен биёен хонашда пушен бинен баъд харидорӣ кунен. хулоса нарх 220 сомон. 220 сомон. шушта мепушен духтаро. пушташ нигин дора? Надора? пушташ нигин надора. удобни як духтаро. ина марҳамат лёнаи худтон медонен ки тобистонда чӣ хел зурай лён. марҳамат дар кортон боша интихоб кунен. болопушакҳои фасон овардагиай шоира нигоҳ кунен духтаро. чанд гули хушрӯ дора. шифонай материалошон диден то 60 размер ҳастай. шифонакай материалаш аст. саб букагай болои папилинакотон мепушен. марҳамат беҳад хушрӯ метова. касседа дар кора киртои базакатиам мепушен хушрӯвай. нархаш 250 сомон а? 150 сомон. чӣ хел нағз 150 сомон. марҳамат касседа дар кор беҳад хушрӯ метова танада. нависе шоира дар расмошам мепартоя интихоб кунен доставкатон мекуна. ё ки биёен аз наздик буракҳои хушрӯ бисёр дора. аз наздик пушен бинен баъд харидорӣ кунен. анам хел шлёпкачиҳои фасони хушрӯ нигоҳ кунен. борои оригинали гуанҷу духтаро нигоҳ кунен чанд расветка дора. беҳад фасонак меиста почада. ортопед мана марҳамат касседа дар корай удобнияк барои тобистон. чанд моделиш ҳаста. ина шоира ҳамаям ёра чандӣ кардӣ? 180 сомон. мана 180 сомони касседа дар корай. ин нархш пеш чанд сум буд? ицвечам аста я 250 будан ҳозир 180 сомон шудагай. ина ицвечам аст. беҳад расветкаҳои хушрӯ дора. ортопед аз 36 размер сар мешавад то чанда дора? то 41 размер ҳастай. баъд ина лорикои тобистона сабукак оригинал. нарх чӣ хел аира? 200 сомон. марҳамат духтаро хоҳен нависен шоира доставкатон мекуна. хоҳен биёен бинен пушен баъд харидорӣ кунен. марҳамат рақамош ҳаст. нависен маълумоти бештара аз худи анами шоира пайдо кунен. мана малина цветш аста. коричневиш астай. сиёҳшам астай. нағз 200 сомон. марҳамат рақамош ҳаст. страничкаша отметит кардагим. омада подписатсия кунен ки тез борои новинка меёра. аз новинкаҳош қафон намонен. анам хеле туникои смайлик духтаро оригиналоша овардагиай шоира. марҳамат мулоимакай материалшам ха хушрӯвай. дар хона роҳатай. ина касседа дар корай. марҳамат нархошон 100 сомони ая. туничко касседа дар кор. интихоб кунен занҳои азиз. шоира ҳозир буракҳои бисёр овардагиай. метонен биёен бо айпеш тамошо кунен. бороша пушен бинен баъд харидорӣ кунен. пушташ надпис доштай диден. духтаро чизе ба англисӣ навистагиай. хулоса чанд расветка дора. нархаш бошад 100 сомон. рақамо шоира ҳаст. нависен ё безразмеран а? Безразмеран. материалш аҷоиботай духтаро ҳеч намешава. беҳад фасонакай 100 сомон. нависенша.